дар вилояти Суғд шумораи офатҳои табиӣ бештар гардид. Ин ҳолатро ба гармиҳои тӯлонӣ ва аз меъёри муқаррарӣ баланд вобаста мекунанд. Давоми нимсолаи аввали соли 2021 дар ҳудуди вилоят 331 ҳодисаи фавқулоддаи хусусияти гуногун дошта ба қайд гирифта шуд, ки дар натиҷаи он 67 нафар ба ҳалокат расиданд. Маблағи зарари ин офатҳои табиӣ 21 миллиону 950 ҳазору 82 сомонӣ аст. Дар минтақаи Зарафшон омадани селҳо боиси фавти сокинон гардид, ки ҳанӯз ду ҷасади бедарак гашта аз ҷониби наҷотдиҳандагон пайдо нашудааст. ҷустуҷойи ҷасадҳо идома дорад. Дар ин бора Анвар Қосимов, муовини сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд, ҳангоми нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. дар ҳудуди вилоят тағйирёбии роҳдаҳо мушоҳида карда шуд ва асосан дар водии Зарафшон боронҳои пайдарпари пуршиддат борид, дар натиҷа сел омад. се ноҳияҳои водии Зарафшонро мо ба қайд гирифтем. Инчунин дар ноҳияи Деваштеҷ асосан зарари расонида шуда бо талафоти ҷонӣ, албатта ин дар шаҳри Панҷакент ба қайд гирифта шуд, дар ҷамоати деҳоти ёрӣ, деҳаи Ҷустуҷойи. аз маълумотҳои то имрӯз мо расидагӣ дар натиҷаи ҳамин сели омада худи шаҳри Панҷакент 12 нафар вай шудагӣ, сел гирон рафтагӣ, аз онҳо 10 нафарашон дарёфт карда шудаанд ва 2 нафари мондагӣ ҳозир корҳои кофтуковӣ рафта истодааст аз тарафи наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамали наҷотдиҳи дар водии Зарафшон. ЧХФ гуфтем бо роҳбари роҳбарияти раёсат 2 нафар ҳозир гум шудагӣ нестиянд. То имрӯз дар натиҷаи ҷустуҷойи дастаи махсуси зудамали раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз шаҳри Панҷакент баъди омадани сел ҷасади 10 нафарро пайдо карданд, ки ҷинси 5 нафар мард буда, боқӣ мондаҳо зан мебошанд. байни фавтидагон ноболиғон низ ҳастанд. ҳодисаи мазкур 3 рӯз пеш шаби иди Саиди Қурбон рух додааст, ки ҳам талафоти ҷонӣ ва ҳам молиро ба бор гузошт. сину солашон инҳо 68, 59, 89 инҳош неки 2010, 2011, 2015, 2017, 2018, 2005, 2002 аксариятшон ҳамшон ноболиғ. ина ҳамон бошад ҳамон дар деҳаи Ҷустуҷойда болонда ва ёшон будааст. чарогоҳи тобистона шавидааст. аммо асосан ҳамон 12 нафар ҳамон ҷо дар натиҷаи омадани сел ҳамошон ҳамон ҷоанда молашона борадагӣ буди, ҳам чарогоҳ буд, ҳамон ҷо сел омада як бора ҳамошона болон рафтагӣ. албатта ҳамон чхеле ки ман гуфтам, ҳамон санаи 19 якум ҳодиса сони тақрибан соатҳои 17:30 ба вуҷуд омдагӣ ҷамоати деҳоти ёрӣ ва деҳаи Ҷустуҷойи. албатта онҷо бо зарарҳои расонида шуда поёнба хеле лоёба омдагию хонаҳои лоёба дар онда бомдагӣ, лекин вай шудагӣ не роҳҳо вайрон шудагӣ, раҳҳо номашчи инфраструктура ба вай шудагӣ, лекин ин хелак асосан ҳамон талафоти ҷонӣ. ба ҷуз аз шаҳри Панҷакент, худи ҳамон рӯз дар ноҳияи Айнӣ низ омадани селро раёсати кумита ба қайд гирифтанд. Сел ба деҳаи Вашанги ҷамоати деҳоти Урметан омадааст. хисороти молӣ зиёд ба қайд гирифта шудааст. барои айниқ намудани маблағи зарари он комиссияи махсус ташкил карда шудааст. рӯзи иди Қурбон дар ҷамоати Фондарёи ноҳияи Айнӣ низ сел омадааст. дар натиҷаи он 1 нафар ба ҳалокат расидаанд. роҳҳои мошингузар, пул ва бархе аз манзилҳои истиқоматӣ хароб гардидааст. унҷоба тибқи маълумотҳои пешакӣ зарари расонида шуда 4 километр роҳҳои маҳаллӣ шушта шудагӣ, 1 километр хатти барқ, 15 адад симчӯбҳо, 3000 метр ноқилҳои барқӣ, 39 километр хатти оби нӯшокӣ, 500 метр каналҳо, 1400 метр ҷӯйборҳо, 1200 метр қубурҳои обгузар, 2 адад пули мошингузарди байни деҳа, 1 адад пули одамгузар, 500 метр деворҳои соҳили сои байни деҳа. аз рӯи маълумотҳои боваҳои 8 хонаи истиқоматӣ, 8 таххона, 5 мошинсарой, 1 гектар замини корам селоба даромада, 1 мағоза пурра хароб гардидааст. 4 автомошини сабукрам селоба рафтагӣ. ин ҳозир комиссияи ҳолатҳои фавқулоддаи ноҳияи Айнӣ корбарӣ кардааст. ин маълумотҳои пешчакӣ ва
بعد از اونی که جایگزاری میشه تصدیق میشه باز معلوماتی جمع میشه. در جمعیت دیوتی ایوان توجی تقریبا ساعت 7:40 جمع بودن پرشیده بوده در نتیجه سیل با معلومدگی یک معلومات پیشکی 6 عدد چهارگوی کلان 20 عدد چهارگوی مایده 20 گکتار زمین کورم زیر لایقه مانده 2 عدد پولی محلی و تقریبا 10 کیلومتر راه در بیهی پی اینچنین 5 خانه استقامتی قسمان 3 عدد خانه استقامتی پوره ویران شدگی. اینجا بیان کمیسیا کاربری کرده ایستاده هست. بعد از انیخ نمودن ایستادات با حجت‌های داخلدار پیشنهاد کرده میشد. این همش معلومات پیشکی. از کمیسیا کار کرده معین کرده با تغییر لازم میشن. дар вилояти суғд ҳодисаҳои ғарқшавии сокинон ва меҳмонон низ бештар ба қайд гирифта шудааст ки ин ҳолат низ ба гармӣ алоқамандӣ бештар дорад. Шурӯъ аз оғози сол то ба имрӯз 24 ҳолати ғарқшавӣ бо сабабҳои гуногун дар кӯлу обанборҳо ба қайд гирифта шуда 11 нафар наҷот дода шуданд. ҷасади 9 нафари дигар аз об бароварда шуда ба мақомотҳои дахлдор супорида шудааст. аксарияти ғарқшудагон ба ҷои манъшуда ба обозӣ машғул буданд. аз ин рӯ ба ҳодисаҳои нохуш дучор гардиданд, мегӯянд масъулин. азоти наҷотдиҳанда боша девон то ғарқшавии ҳодиса ба қайд гирифта мешавад. инчунин шаҳри гулистон ба унҷо биям наҷотдиҳанда мо навбатон мекунад ҳамин ҷанги ваҳоба чи истироҳатгоҳҳо наҷотдиҳои ихтиёрӣ ташкил карда шудааст унҷо ба қайд гирифта нашудааст. ҳамин ҳодисаҳои ғарқшавӣ наҷотдиҳӣ ҳаст, наҷот дода шудагӣ асли он ки унҷанда наҷотдиҳандаҳо ҳаст. ҳамин хел ҷоҳои манъшудагӣ ва худсарона мебиёд беназорат обозӣ мекунад баъд аз вай хабараш мебуд ки ғарқ шуд. ҳамон масъуло мо огоҳинома додага ҳастем аллакай моҳҳои апрел май ҳамон нафарҳо бояд ки шахсони масъулашо бевосита бехатариашона таъмин кунанд истироҳаткунандагона. лекин ҳастанд нафароне ки ҳамин мебиёянд истироҳат мекунанд ғарқ мешаванд охираш бомак анҷом мавзӯъҳои дигари нишасти хабариро дар гузоришҳои минбаъда матраҳ хоҳем намуд. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.